ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 20 апрели соли 2023 ва ҳамаи шумоёнро бо фарорасии иди рамазон идалфитр табрик мегӯям. аллоҳи меҳрубон чӣ орзуе дорен, чӣ муроду мақсаде дорен, ба ҳамаашон ҷомаи амал пӯшонанд. аллоҳи меҳрубон рӯзаву намозу хайрҳое ки мо дар ин моҳи бузург кардем ҳамаашонро ба даргоҳашон қабул кунанд ва аз худо талаб мекунем то ки кадом шахсе ки дар орзуи хонафурӯшӣ ҳаст хонаашонро фурӯшад, кадом шахсе ки дар орзуи хонахарӣ ҳаст хона бихарад ва кадом шахсе ки бехона ҳасту дар мушкилӣ қарор дорад, аллоҳи меҳрубон мушкилиашонро осон кунад. аллоҳи меҳрубон мушкили ҳамаи мусалмонони рӯи дунёро осон гардонад. омин. боз як бори дигар бо ин иди бузург ҳамаи шуморо табрик мегӯям. акнун мегзорем ба қисми навор. дар имрӯза навормон 11та хона мешавад дӯстони азиз. якташ хонае ки ба эҷора спорида мешавад, 10таи дигараш хонаи фурӯшӣ мебошанд. ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ду хонага ки ба эҷора спорида мешавад дар маркази шаҳри Душанбе. ду хонага бо нархи 185 000 сомонӣ, ду хонага дар назди корвони шаҳри Душанбе, ҳавлӣ дар жилмассив шаҳри Душанбе, дута хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, нархи якташ 450 000 рубл, нархи дуюмгиш ҳамагӣ 1 миллион рубл, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи 330 000 сомонӣ ва се хонага бо нархи 218 000 сомонӣ. боз дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонае ки ба эҷора спорида мешавад дар шаҳри Душанбе, дар назди кинотеатри Ватан ҷойгир аст, наздики Садбарг мебошад. бениҳоят минтақаи хуб аст дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. сафоратхонаи Туркия, китобхона рӯ ба рӯи Вавилон мебошад. хулас минтақаи беҳтарин. ду хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 10-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошёна иборат мебошад. лифт дорад, лифтош 24 соат кор мекунад дӯстони азиз ва дар даруни хона пилисос, сушилка, обогреватель, телевизор, кондитсионер, холин, курпача, подушка, хулас ҳама чиз ҳаст. яхдон яъне харадини, кухни гарнитур, тифаль, термикс, спальни, яъне спальни гарнитур ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. посуда, мошинаи ҷумашӯӣ, шифонер, ҳамаи ҳамин чизҳо меистад, яъне бо ҳамаи шароитош супорида мешавад. медароину зиндагӣ мекунед дӯстони азиз ва хона супорида мешавад бо маблағи 4000 сомонӣ моҳона дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, рақамҳо ватсап доранд. марҳамат. ва боз хотиррасон мекунем ки дар наздикии хона мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон ҳастанд дӯстони азиз. маркази шаҳри Душанбе мебошад. бо транспортам умуман мушкилӣ нест ва видеоҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо дар навор ускорид карда мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорида тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо роҳишон мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар назди птицефабрика ҷойгир аст. доми навай, сохтмонаш ба анҷом расидагия мегӯяд соҳибуш. дом 6 этажа, хона дар 6-ум ошёнаш ҷойгир аст. дар ноҳияи Рӯдакӣ назди птицефабрика, 65 метри квадратӣ, ду хонага, коробка мебошад, яъне бе таъмир. нархаш бошад 185 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4499 мебошанд. ватсап доранд. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, дар рӯи экран суратҳои лоиҳаи ҳамин бино мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Корвон рӯ ба рӯи маркази савдои 7 Ахтар ҷойгир аст. хона ду хонага мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ. масоҳат барои ду хонага бениҳоят хуб аст. доми 16 ошёнага, хона дар 10-ум ошёнаш ҷойгир мебошад. стяжка, шкатур, кардагиай, ҳоҷатхонаву ҳамомуш кабелзадагӣ тайёр.
обош гузарондагиай монтаж барқам кардагиай доми навастройка иҷозати ремонтам додагиянд. Дӯстони азиз ва дӯстони азиз, хона дар рӯ ба рӯи маркази савдои 7 ахтар ҷойгир аст. ҳаме ки корвон тамом мешавад, як биноҳои 16 ошонага бардоштагианд. дар ҳамон бино ҳамин хонаи фурӯшӣ ҷойгир аст. дар назди бозори корвон рӯ ба рӯи маркази савдои 7 ахтар назди раҳи мошингарда. бо транспорт мушкилӣ нест. ва боз такрор мекунем, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод. хона дорои 4 дархона мебошад ва хонаҳош 3.5 ба 5.5 ҳастанд. як коридор 7 ба 3, ду подвал дорад, якташ 11.5 ба 3, дигариш 5.5 ба 3.5. ба тахтаву чӯб барои пӯшондани криша ҳаст. мешавад ки 2 метршам кунӣ. хонаи мустаҳкамай. замини хона 18 сотих аст, бениҳоят калон. ҳамаи ҳуҷҷатош 100%, ҳам барои соҳаи савдо, ҳам барои зиндагӣ кардан, ҳамаш қоидавӣ. об ҳам дорад, барқама вақта, шаҳраки Дарбанд, ноҳияи Нуробод 2 километр дуртар аз дӯстони азиз. ноҳияи Нуробод, деҳаи лаби чар. марҳамат, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, соҳиби хона навори хонае доранд, ба муроӣ кардан мо ускорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед, ҳамашонро ба шумо роҳӣ мекунанд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур 2. хона тарафи Жилмассивда ҷойгир аст. кӯчаи Каратагинский, сеюм кӯчаш, сеюм гузаргоҳуш, 5 сотих замин, бинои 2 ошонага. дар якум ошонаш 3 дархона ҳаст. дар дуюм ошона бе перегородка, яъне як плашаткаи холӣ, перегородка накардагӣ. ҳуҷҷатош 100%, конечкаи маршрути 5 мебошад. айраҳи калон ҳамагӣ 500 метр дуртар аст ва нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. ва тамошобинони гиромӣ, дар ин минтақа бо транспорт мушкилӣ нест, чунки аз ҳамон Жилмассив то амин ҳар як кӯчаи Каратагинския то пеши хонаҳоя маршрутҳо ҳастанд, таксиҳо мераванд, маршруткаҳо мераванд. хулас бо транспорт мушкилӣ нест. аз ҳамон Жилмассив то хоная метавонем ба ҳазур равем, ё ки аз хона баромада то Жилмассива бе ягон мушкилӣ рафта метавонем. худи Жилмассив кадоме надонад дар куҷо ҳаст, ҳамагӣ як остановка аз сеюм база болотар мебошад. аз повороти аэропорт 2 остановка, яъне аз ҳамон гардиши фурудгоҳ аз чордумаи аэропорт 2 остановка болотар аллакай Жилмассив мешавад. ва дар ҳамон Жилмассив бо ҳамон роҳи Жилмассив боло меравем, 3 Каратагинский кӯча мешавад. Каратагинский 1, 2, 3. хона дар сеюм кӯчааш ҷойгир аст. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Калужская област, шаҳри Людиново, село Космачево. 54 метри квадратӣ худи бино мебошад. 28 сотих замин аст. газ, душевая кабина, ҳоҷатхона ҳама дар дарунаш ҳаст. колодиси об, колодиси канализатсия ҳар душ ҳаст. ҳамагӣ 450 000 рубли русӣ мебошад нархаш. харидори аниқ бошад, арзонтарам мекунемуш. дар хона зиндагӣ дорем. ҳози Wi-Fi ам дорад, мегӯяд соҳибуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. дар WhatsApp нависем. дӯстони азиз, соҳиби хона муроҷиат мекунад. худи бино 3 дархона дорад ва 28 сотих замин. печка ҳам дорад, аловӣ, ҳезмам, захира кардагиам, отоплениям дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия 3 хонага мебошад бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, ҷойгир аз Рязанская област, Сасовский район, посёлок Сотницына, улица Садовая, первый якум подъезд. ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. барқ, об, газ, қисман бо мебел фурӯхта мешавад. мағоза, мактаб, детский сад, электричка, ҳамаш дар наздикиш аст. савдо ҳам мешавад, срочно фурӯхта мешавад ва алиш ҳам мешавад дӯстони азиз, бо ягон мошине ки солаш аз 2015 боло бошад.
айбехарзи мошинои хитоӣ. желатина мошине бошад ки коробка передачаш автомат аст дӯстони азиз ва алишам мешавад бо хонае ки дар Тоҷикистон ҷойгир аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. 1 миллион рубли русӣ мебошад бо сомонӣ 133500 сомонӣ бо қурби ҳозира. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҳавле мебошад. 5 сотих замин ва 3 дар хона дорад. хонаҳошам таъмир доранд, метавонед дар омада зиндагӣ кунед. нархаш дӯстони азиз 330 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона ҷойгир аст дар поёни корвон, маҳаллаи Гулбута, шаҳри Душанбе. ва дӯстони азиз, ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. дар он ҷо ҳамаашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагем. ман дар комментария ҳамун ссилкаи ҳамун видеоро закрипит карда мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи. хона душанага мебошад. 6 дар хона дорад. ошхона, ҳаммом дар 19, термекс, оби гарму хунук дар ҳаммому кухни 18 ҳаст. ҳавлиш бошад 5 сотих мебошад. ҳама ғишти пухта карди сохта шудааст. нархаш 450 000 сомонӣ. хайдори аниқ бошад, албатта ки муомила мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. 5 сотих замин ва 6 дар хона дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Роҳатӣ. бинои 5 ошхонага мебошад дӯстони гиромӣ. худи хона дар 5 ошхонааш ҷойгир аст. 3 хонага бо масоҳати 68 метри квадрати. хона падъабои тайёрай ва нархаш $20,000 бо сомонӣ 218 000 сомонӣ мешавад бо қурби ҳозира. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон чун ҳар вақта муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Чоракорон ҷойгир аст. пеши военный госпитал назди пост. ҳавлӣ иборат аз 2 ошхона, 5 дар хона, кухнӣ, аловхона, 2 ҳоҷатхона, ҳаммом, падвалани таххона. даруни хонаҳо пурра таъмиранд, яъне ба ремонт. пушти ҳавлӣ ҷои сауна мешавад. 6 сотих замин дорад ва нархаш бошад 1 300 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, лекин раҳи ҳамин Чоракорон через Зарнисори шаҳри Душанбе мебошад. яъне баъди Зарнисор аллакай раҳи Чоракорон мебошад. бисёр транспортҳо ҳозир ҳамон тарафо мераванд дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед, даруни бино таъмир дорад. таъмирашам хуб аст. марҳамат. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. боз як бори дигар бо иди Рамазон, бо фарорасии Иди алфитр ҳамаи шуморо табрик мегӯям. ҳамаи мусалмонони рӯи дунёро табрик мегӯям дӯстони азиз. чӣ муроду мақсаде дорен, ҳамашон ҷомаи амал бошанд. илоҳим алоҳи меҳрубон рӯзаву намозу хайрое ки мо дар ин моҳи бузург кардем, ҳамашонро ба даргоҳашон қабул кунанд дӯстони азиз. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.